ман Қараев Бахтиёр Нуриддинович, сокини ноҳияи Шаҳринав, деҳаи Бахтобод, соли 2016 барои кор дар Федератсияи Россия рафта будам ва дар он ҷо кор мекардам. Ман соли 2018 як хатое кардам, ки сабабаш дар ватан, дар Тоҷикистон нисбати ман делаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. Бо ҳамин сабаб ман чанд вақт дар ҷустуҷӯ будам ва омада наметонистам дар Тоҷикистон. Ман бо тариқи интернет фаҳмидам, ки касоне ки бар ватан дар гуноҳаш иқрор шуда бар ватан бармегардад, гуноҳаш аф карда мешавад. Бо ҳамин сабаб ман бар ватан баргашта омадам ва маҳкамоти корҳои дохила мара қабул карданд ва делаи ҷинояти мана аз ҷавобгарӣ мара озод карданд. Ман аз маҳкамоти Тоҷикистон, хусусан аз ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон ва маҳкамоти корҳои дохила ман миннатдори худро баён мекунам, ки мара аз ҷавобгарӣ озод карданд ва мана озод дар ватан, дар пеши кӯдакон, дар пеши фарзанд, падару модар, пеши ақрабо озодона гашта ман кор карда гаштам. Ман аз шахсоне ки мисли ман гуноҳ доранд, дар ватан бар ватан гашта намедиҳам, аз онҳо хоҳиш мекунам, ки биёянд бар ватан баргарданд, ватан озод, обод, тинҷай, пеши фарзандон, пеши падару модар, пеши кӯдакон озодона гарданд, гуноҳҳои ӯро бахшида мешавад. Ман хоҳиш дорам, ки биёянд ҳама ватан обода, тинҷай, озодия, марҳамат. Ман омадам, ман шахсан худам гувоҳам. Ман даъват мекунам, ки биёянд.